التماس بچه ها لایک کنین آره ما به خدا قسم نه بالا گرفتم хулосаи гап ассалому алайкум бардуи азиз ҳама каса созен тинҷен хушомадем ба канали сауду теҷе имрӯз числа 27 августи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 115 сомонӣ дар имрӯза видеотуни азиз як мошини лада приоро ҳастай дар москва ду акада хона дар кораи чансмишонда дар кораи дар ҳами видео гап мезанам хонаҳои заминиро гӯш кунед туни азиз хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи данғара ноҳияи шаҳри нав ва дигар ҷоҳо квартираҳои арзон ҳастай дар ноҳияи ёвон ноҳияи кушониён шаҳри бохтар шаҳри турсунзода яъне ки пешина регар қызиқи видео ҳамие ки дар ин видео хонаҳои арзона ганда бисёрай хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунед барои пешравии мо лайк биҷиқен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен дар канали мо подписатсия кунед видеои нави ма шумода мерава рафтем ака Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ایلا بای ماشین‌ها را دیدین؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان ها. در روسیه در همین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو ها. از روی وزن با انصاف نرگذاری کرده میشوند بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد ها از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیما سر میشود بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود بابی جان از همه اساسش کفالت دارد نه هی؟ گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میامده ҳаво камкам хунук шидеса шери нар арсколаи хунук нева кофе гарма дар пешадмон видеои имрӯзаро тамошо ка сауду теҷе гап мезана бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи данғара деҳаи паркамчӣ 6 сотиқ заминаи се дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ соҳиби хона маълумот дагия ки се дар хона бо кухни дар дарунаш будай ҳоҷатхона ба ният дар берун шай мега светаш ҳастай дӯстони азиз овуш наздик будай хона дар ноҳияи данғара деҳаи паркамчӣ дӯстони азиз ана чӣ хеле ки гуфтем маълумотша бо дар бар экран нависагиам нархи хона 105 000 сомонӣ мега 105 000 сомонӣ Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана мошин бардуи азиз агар ин мошина бихариву ҷурое ки велик доранд ку великошона мепартоянд айқафот мешаванд бардуи азиз лада приора соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин авё мотораш 1.6 литраи коробкаш механика балонош 80% хадавоиш камтар кор дошта дӯстони азиз мақсад кардан дар кор будай хадавоиша ҳуҷҷатош ҳастай адрес москва город троицк да будай цена дӯстони азиз 265 000 рубл гуфтагугу 265 000 рубл ва суми сомонӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагем номерои телефони яка номерои россияша ватсап дора агар ҳозир занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали сауду теҷе гирифтам ба шумо арзон мекунам бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем نم برادر ماشین دارد تاکسی میزنه گرانیت قزاقستان چلیابیسک انا سه ماشین دارن مراجعت کنن کدام امیگراسیون کارت بود شدگی رجیستراسیون بود شدگی هم ده مراجعت کنن میبرن میبیارن در راه 3 روز وقتون میروه انا گذاشتن گرانی 105 ساعت وقتون میروه رفت آمدن همه این هم برادر مراجعت کنه میبرتونه میبیارتونه ساخت سلامت در راه یگان کس غم نمیتیه یا راه دا یگان کس نیست که شما رو مان کنه هیچ کاری نمیگیتون میرن میبین تمام як эълони дигарро ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед бардуи азиз
як адай ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ яъне ки пешина кӯйбеш хонаи тайёр дар кораи мақсад хонаи тайёр боша бидрои зиндагӣ кунӣ нами хонаи сурат десем бардои азиз ҳамхели хона боша мешава мега заминаш 3-4 сотиқ замин боша мақсад хонаи тайёр боша 3-4 сотиқ замин дошта боша ё квартира боша дӯстони азиз мақсад ҳамин ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ хонаи ана тайёр дар кораиша ё квартира ана то 50,000 сомона пулаш нақдай касе ки дошта бошен дӯстони азиз ҳами якада срочни занг бизанен хонаи заминӣ мисол тайёр дар кораиша ё квартира аз ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ касе дорен дӯстони азиз номерои расияша ватсап дора медонам ки 4 талайк монданам мешаване ки 1 талайк кабаҷиқта шеринар хотири чақчақҳои савду теҷе бардои азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав кӯчаи коргарон 3 сотиқ заминай дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ соҳиби хона бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки ову светаш пастяни ҳастяй бардои азиз барои маълумоти бештар бо мисол занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро мегирен фақат числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанен дӯстони азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 130,000 сомонӣ хона дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад ана тарафи регар дӯстони азиз касе намедона аввал шаҳри навай баъд болотар мера регар нархи хона 130,000 сомон барои маълумоти бештар харидорои аниқ занг бизанед дар ин видео ли квартира ҳам ҳастай шеринар бардои азиз як адай ноҳияи восе қариби районаш мақсад ҳамин ноҳияи восе қариби районаш хона дар кораиша суммаш то 140-160,000 сомонира боша мехара фаҳмидена бардои азиз аз ноҳияи восе қариби районаш мақсад хона дар кораш будай то 140-160,000 сомона мехара сумшон тайёрай касе ки дошта бошен дӯстони азиз ҳамхели хона ай ҳами территория ҳами якада срочна занг бизанен номерои расияша ватсап дора агар кофера задагӣ бошӣ ховатан бебараи квартироро тамошо мекунӣ ба хов мераӣ бардои азиз и квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон гӯш кардесен квартира дар ноҳияи ёвон тарафи пионерский да тарафи пионерский духонага квартира дар якум этаж қарор дорад домои пешина квартира ремонт доштай бардои азиз соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат барои маълумоти бештар занг мезанен аз соҳиби квартира мисол маълумоти бештарро мегирен ина бардои азиз ванаш ҳам хушрӯбдай ҳоҷатхонаш нархи квартира 165,000 сомонӣ мега 165,000 сомонӣ маълумотша дар бар экран нависагим касе харидорои аниқ бошен дӯстони азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанен форатон ки видеоҳои саудотиҷера пропускат накунен дар канали мо подписатсия кунем бардои азиз квартира десен қарор дорад дар ноҳияи кушониён номи пешинаш бохтар духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад 44 метри квадратияй доми навастройка квартира нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад ягон камбудӣ надошта дӯстони азиз балкон дорад оз мисол бо дастурат мебинем балконша мебели кухнӣ дошта дӯстони азиз нархи квартира 210,000 сомонӣ 210,000 сомонӣ барои маълумоти бештар дар рақамҳои рӯи экран занг бизанед Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки 8 миллиона тамошо кардесай дар комментария нависа ки ҳо ака тамошо кардесам бардои азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри турсунзода пешина номаш регар наздики клиникаи мадади сино шаҳри турсунзода наздики клиникаи мадади сино якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 45 метри квадратӣ
доми новостройка квартира ремонт кардагия цуни азиз ина падезаш мақсад ана соҳиби квартира маълумот додагия бардуи азиз бо диққат гӯш кунед чӣ гуфтагияй. соҳиби квартира маълумот додагия ки дар сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. доми нав, таъмири нав дар наздики хона зубной, клиникаи мадади сино, литсеи ворисон, магазини либоса, хона дар лави раҳ қарор дошта, транспорт мушкилӣ нест. нархи квартира бардуи азиз 220 000 сомонӣ арзон мекунад. ханам хеле ба чаю чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки хонаҳои арзон рӯймонрӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо нархи навоша гуфтем. ана ки абор амира гӯш кунед чӣ мегӯяд. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. гӯш кардем? ҳамин чизе мега рост мега. дар канал подписатсия кунед, видеои нави шумода мерава бардуи азиз. ай ки ҷое ки хона ё квартира намондам бифаҳмем ки ай ҳамаҷо оли роӣ накардиян. бардуи азиз имрӯз пуга хай мисол ай ҳамаҷо роӣ кардесан. фақат шумо дар канал подписатсия кунед. як рӯз не як рӯз мақсад ҳамин хона ё квартира маҳқули дилтона иншоалло ки меёвем. дастгирӣ кунед, лайк биҷиқем, подписатсияра биҷиқем бардуи азиз. подписатсияра ҷиқидем, зангулачара болоки дамонем ки ки ман видеои нав кардам шумода мерава. ин рақамҳои ман бардуи азиз ягон кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошед, дар номерои WhatsApp роӣ кунед. ва барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунам. хаяк. التماس بچه ها لایک مونین آره ما با خدا قسم نه بلا گرفتم. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.